ба ҳама салом дӯстдорони футбол ва мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Аз дигар дастаҳо дида дар бораи Барселона вақтҳои охир гапкалучҳо зиёданд. Омадани президенти нав, травмаҳои бозингарони асосӣ, ҷангу ҷанҷолҳо, рафтану нарафтани Месси ва ғайраҳо. Аммо ман имрӯз дар бораи он хабарҳое гап мезанам, ки ба шумо мухлисони азиз зарур ва муҳиманд. Бародарон, оя шумо медонед, ки махсусан барои мухлисони Барселона мо дар Телеграм канал кушодем, ки дар он ҷо хабарҳое мебароянд, ки дар YouTube нест. Тезтарак ба ссилкаи описания БУДА дароид ва бо дигар мухлисон бозиҳо ва хабарҳои дастаи каталониро муҳокима намояд. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. муҳофизатгари марказии Барселона Жерар Пике таи 3 ҳафтаи охир дастаро кӯмак карда наметавонад. Яъне Пике дар бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо бо ПСЖ ширкат намеварзад. Пике дар бозии нимниҳоии ҷоми Испания бо Севиля ҷароҳат бардошт. Инак боз дарди сари Куман зиёд мешавад, зеро Пике бозингари ҳайати асосии Барса мебошад ва акнун боз дар хатти дифоъ мебояд ротатсия кард. Дар гумон аст, ки Куман бо ПСЖ бо 3 муҳофизатгари марказӣ бозӣ кунад, аммо агар зарурат пеш меояд, шояд Умтити ҷойгузини Пике шавад. Аммо то бозӣ бо Париж Барселона бо Осасуна як бозиро дар доираи чемпионат баргузор мекунад. Бояд гуфт Пике ҳамагӣ чанде пеш баъди ҷароҳат ба майдон баргашта буд. Дӯстон, имшаб соати 23:00 ба вақти Москва Барселона дар меҳмонӣ бо Осасуна бозӣ дорад. Пеш аз бозии муҳим дар Лигаи Чемпионҳо бо ПСЖ дастаи каталонӣ бояд дар ин рақобат ба осонӣ ғолиб барояд, то ин ки бо рӯяи болида бар камбек кардан ба Париж сафар кунад. Ширкати 1xbet ба ғолибияти Барса боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам, ки дастаи Куман дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 1,94. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва агар шумо дар 1xbet аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард. Зеро дӯстони мо барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 дар аввалин ставка кардагиатон бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ба ссилкаи коментария БУДА дароид дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод БАРСА тижӣ нависед. Баъди ин $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Задани рекорд барои Барселона як чизи муқаррарӣ шудааст. Қариб ҳар рӯз дастаи каталонӣ ягон рекорди нав мегузорад. Ба ҳамин тартиб баъди ғолибият дар нимфинали ҷоми Испания, Барселона маротибаи даҳум дар 13 соли охир ба финали ин мусобиқа баромад. Дар он бошад ин 42-ум маротиба аст, ки Барселона дар финали ин ҷом бозӣ мекунад. Олами футбол ба сукут рафт то президенти нави Барселонаро бидонанд. Паго 7 март интихоботи президенти клуби Барселона баргузор мегардад. Жоан Лапорта, Виктор Фонте, Фреш аз довталабони асосӣ ба ин маснад мебошанд. Коршиносон ҳадс мезананд, ки ғолибиятро дар интихобот Лапорта ба даст меорад, зеро нақшаи дурнамои ӯ барои рушди Барселона амалишаванда аст. Дар чанд суҳбати охири худ Лапорта гуфт, ки дар сурати интихоб шудан аст ҳамаи чораҳоро роҳандозӣ мекунад, то Месси дар даста бимонад. Дар қиболи ин гуфтаҳо ба гунаи мисол Фреш чандон завқманди мондани бозингари аргентинӣ дар даста нест. Албатта аз интихоботи президенти нав тақдири ояндаи сармураббии даста ва мондану рафтани бархе аз бозингарон ҳам вобастагӣ дорад, зеро дар ҳоли ба ин вазифа интихоб шудани Виктор Фонте бо эҳтимоли зиёд Куман аз симати худ сабукдӯш мешавад. Собиқ бозингари Барселона Хави бошад яке аз довталабони асосӣ ба ин курсӣ аст. Акнун гӯш ба қимор медиҳем. Роналд Куман сармураббии Барселона қабл аз бозӣ бо Осасуна гуфтааст, ки ӯро сару садоҳо атрофи исми сармураббии ояндаи Барселона бахусус Хави нороҳат намекунад. Ман оромам ва дастаро ба бозиҳои навбатӣ омода мекунам ва шунидани ин овозҳо чандон аҳамият надорад. Ман бо Барселона шартномаи корӣ дорам ва онро иҷро мекунам. Бигзор президенти нави клуб инро ҳал кунад, ки кадом мураббӣ Барсаро роҳбарӣ кунад. Андешаҳои ман ба чизҳои дигар банданд. ҳамин Месси аслан бачаи ганда нест, аммо ба назар чунин мерасад, ки гапу калочаҳои вақтҳои охир ӯро хело асабонӣ кардааст. Баъди ғолибияти Барса бар Севиля дар нимфинали ҷоми Испания, Месси боз ҷанҷол кард, ҳарчанд ки ин маротиба айби ӯ набуд. Президенти Севиля Пепе Кастеро баъди бозӣ гуфт, ки Барселона мудом як хел бозӣ мекунанд ва доварон ба ӯ кӯмак мекунанд. Дар ҷавоб Месси гуфт, ки шумо хона меравед. Гуфти Лео ишора ба бохти Севиля ба ҳисоби 3-0 буд, ки Барсаро ба финал баровард. Ҳарчанд ин баҳс зиёд идома накард, аммо он давоми асабхарошиҳои чанд вақти охиранд, ки дастаи каталониро дунбол мекунанд. ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Нарам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гавиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.